ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 то хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо, мисол ноҳияи Данғара, ноҳияи Фархор, ноҳияи Ёвон, Федератсияи Россия ва аз шаҳри Душанбе ҳам хонаи фурӯшӣ ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навормонро та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёре баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қайд номери ҳисобӣ бошанд пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Одинаев Каромда ҷойгир аст. Дӯстони азиз, доми 15 мебошад. Хона 2 ҳуҷрага, балкон ҳам дорад. Масоҳати умумии хона 46.5 метри квадратӣ мебошад. Дӯстони азиз, нархаш 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хона дар дуюм ошӯна ҷойгир аст, барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. ҳам ин хоная, ҳам дигар хонаҳое ки шумо мебинед навораш дар рӯи экрана, ва ин навора соҳиби хона ба мо рӯй кардагиянд. мо ҳамон наворҳоя каме ускорид мекунем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба ҳазур метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо чӣ сурат, чӣ видео хонара алоҳида рӯй мекунанд, чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона ба ҳазур тиен. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча, аниқтараш назди бозори Шанбе бозорда ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, масоҳат 8 сотиқ мебошад. дӯстони гиромӣ, аз рӯи ҳуҷҷат 8 сотиқ замин аст. гирди замин забораи 4 тараф фундаменти хона рехтагиай, 2 та дарвоза, калону калитка, дуруни фундамент пур кардагиай. масъалаи ҳуҷҷатош камбудӣ нест. нархаш ҳамагӣ 120 000 сомонӣ бо барои харидорони аниқ савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. фундаменти 4 дар хона, кухни, дар дохили баня, боз коридор. фундаменти ҳамин чизҳо рехтагӣ аст. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. 8 сотиқ замин аз рӯи ҳуҷҷат, пеши Шанбе бозори ноҳияи Фархор. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. соҳиби хона менависад Москва, город Ногинский, Павло-Посадский район. 8 сотиқ замин, 6 дар хона отделна алоҳида, бо сауна ҳам дорад алоҳида. якум ошёнада сауна, парилка, дуюм ошёнада як комнатаи дигар. беседка ҳам дорад. дӯстони азиз, хона 2 этажа, якум этажда 2 дархона, кухни гостиный бо ванна ва туалет, дуюм ошёнада 4 дархона, гардероб. рақамҳои соҳиби хонаро дар рӯи экран мондагием. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, нархи хона бошад 7 миллион рубли русӣ боз савдо мешавад ва алиша мешавад бо хона дар Тоҷикистон. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, 7 миллион рубли русӣ бо қурби имрӯза таги 800 000 сомонӣ, 84 376 доллар марҳамат савдо мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Офтобрӯя. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% менависад соҳиби хона. барқ, об, мактаби 2 ошёна дар пеши замин аст. 15 сотиқ замин мебошад. нархаш ҳамагӣ 22 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз такрор мекунем. 15 сотиқ замин, деҳаи Офтобрӯя, ноҳияи Данғара, бо нархи ҳамагӣ 22 000 сомонӣ. 220 000 не, 22 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар тарафи 33 микрорайон, аниқтараш пушти мактаби Умари Хайёмда ҷойгир мебошад. Як маҷмӯаи истиқоматии бузург, маҷмӯаи истиқоматии нав аз дӯстони азиз. худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат мебошад. хона дар 3 ошонаш ҷойгир аст. ду хонагаи пурра бо масоҳати 76 метри квадратӣ бо таъмири нав аз дӯстони азиз. тарафи 33 микрорайон, пушти мактаби Умари Хайём минтақаи беҳтарин аст. ҳама чизҳои даркорӣ, якчанда мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. дӯстони гиромӣ, боз ба ғайр аз ин тамошобинони гиромӣ, стойкаи таги телевизора тайёр карда ба наздикӣ дар ҳамин хона мемонанд. дӯстони азиз, аллакай заказ кардагиянд, меоранд, мечаспонанд як стойкаи қимат, стойкаи беҳтарин. нархи хона бошад 850 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.